Ассалому алайкум, бародарои ҷон, солин хубен ҳама? Каса саломатитон хубай пешаи ҳама? Бародарои ҷон, ҳама каса подписатсия метинем, якдонаги лайка меҷахем ва колокольчики канала дар якумаш мемонем. Ва гуфтаниям бародарои ҷон, имрӯз 3 июл соат 9:53 ба вақти Тоҷикистон ва 7:53 ба вақти Москва. Курси имрӯзаи мо бародарои ҷон динар 162 сомон буд. имрӯз 164 1000 рубл. 1000 рубл бародарои ҷон 164 сомон штадия. Чӣ хеле мебинем Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алифбонк, Спитамен бонк ва якчанд бонкҳои Тоҷикистон 1000 рубл 164 сомон штадия. Як бори дигар хабаррасон метинам бародарои ҷони ман ки бошен якдонаги лайка меҷахем, дар канал подписатсия метинем ва колокольчик канала дар якумаш мемонем. ай ҳаррӯза видеои мо бохабар мешем. боқӣ сарбаланду обод бошен. худованд ҳайдакӣ шуморо нигаҳбон бошад.